дар партави сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 сентябри соли 2021 теъдоди стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагони болаёқат аз 400 ба 3000 адад расонида шуд. ин тадбир идомаи мантиқии таваҷҷӯҳ ва ғамхориву дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ҷавонон ояндасозони ҷомеа мебошад. дар ин замина бо мақсади дарёфти хонандагони болаёқат дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ озмун барои дарёфти стипендияи президентӣ гузаронида шуд ки аз рафти он ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҷавонон ҳамчун нерӯи бузурги созанда ва эҷодкор аз ҷониби давлат ва ҳукумати тоҷикистони соҳибистиқлол эътироф мешаванд. ин аст ки татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ дар меҳвари фаъолияти ҳукумати кишвар қарор гирифтааст. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ вилояти Хатлон бо иштироки аъзоёни комиссия озмуни гирандагони стипендияи президентии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои таҳсили 2024-2025 баргузор гардида муҳассилини мактабҳои ҳудуди ноҳия баҳри сазовор шудан ба стипендияи президентӣ дар ин ҳамоиш ширкат варзиданд. пеш аз оғози озмун масъулони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба омӯзиши илмҳои муосир, фарогирии донишҳои зарурӣ, васеъ намудани доираи ҷаҳонбинӣ ва огоҳӣ пайдо намудан аз техникаву технологияи навин суханронӣ карда намунаи ибратпазир буданро бори дигар ба наврасону ҷавонон таъкид карданд. ёдовар мешавем ки озмуни гирандагони стипендияи президентии ҷумҳурии тоҷикистон соли 1998 таъсис ёфта барои 100 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбӣ дода мешуд. сипас ин теъдод ба 300 адад ва соли 2018 ба 400 адад боло бурда шуд. боиси ифтихор аст ки бо иқдоми наҷибу созандаи пешвои муаззами миллат аз 1 сентябри соли 2021 теъдоди гирандагони стипендияи президентии ҷумҳурии тоҷикистон аз 400 ба 3000 адад расонида шуда аз моҳи июли соли ҷорӣ маблағи он ба андозаи 40% боло бурда шуд. дар озмуни мазкур толибилмони болаёқати синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ширкат намуда комиссия оид ба интихоби гирандагони стипендияи президентии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли таҳсили 2024-2025 ашхоси арзандаро интихоб намуданд. мақсад аз баргузории озмуни мазкур ин ҳавасмандгардонӣ ва дастгирии наврасону ҷавонони лаёқатманд ва дар амал татбиқ намудани фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъсис додани стипендияҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, литсейҳо, гимназияҳо ва озмоишгоҳҳои касбӣ, техникӣ ва коллеҷҳо ба ҳисоб меравад. имрӯз дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ озмуни гирандагони стипендияи президентӣ баргузор шуда истодааст. ман яке аз иштирокчиёни озмун буда озмун ба таври шаффоф гузашта истодааст. мо наврасону ҷавонон миннатдор аз пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ташкили чунин озмунҳо ҳастем. мо наврасону ҷавонон ваъда медиҳем ки барои рушду тараққиёти кишвари азизамон саҳмгузор бошем. имрӯз дар ноҳия бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озмуни гирандагони стипендияи президентӣ баргузор гардида шудааст ва мо хонандагон дар ин озмун бо шумораи зиёд иштирок намудем. озмун хеле шаффоф гузашта истодааст ва итминони комил дорам ки аз ин озмун рохат меёбам ва миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо хонандагон чунин озмунҳоро роҳандозӣ менамояд. тавре иттилоъ дода шуд соли аввали таъсисёбии стипендияи президентӣ то ба соли ҷорӣ аз ноҳияи Ҳамадонӣ аз 1 то 5 нафар хонандагон ба гирифтани стипендияи президентӣ даст меёфтанд. баъди зиёд намудани теъдоди гирандагони стипендия дар ҷумҳурӣ зиёда аз 50 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия бо гирифтани стипендияи президентӣ сазовор мешаванд. аз хонандагони болаёқату соҳибистеъдод ва гирандагони стипендияи президентӣ даъват ба амал оварда шуд ки ҷавобан ба ин ғамхориву таваҷҷӯҳи давлати ҳукумат хоса пешвои муаззами миллат дучанд дар талоши илму дониш бошанд, одобу ахлоқи намунавӣ дошта бошанд ва пайваста дар корҳои ҷамъиятӣ фаъол буда пайрави асили хешро ба пешвои муаззами миллат бо хислатҳои накӯтарин собит намоянд. муҳаммаҷони Бозор, Ола Мафрӯзи Тағои Мурод, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ барои барномаи иттилоъотии хабар.